چشمانی سیاه میجگانی دراز پیشم تو بیا با عشق و ناز چشمانی سیاه سلام علیکم چه؟ سلامتی خوب؟ خوب سلامت باشی شما اومده بسیار خوب سلامت باشه لباسی وزن میکنه بیا یک بار اول وزن میسنجیم بعد لباس وزن میکنی بعد ما شروع میکنیم وزن ما سه رقمه که هم دربی سه رقمه چی مانی دارد اکی؟ سه رقمه یعنی که از 100 بالو دی من فکر میکنم وزن این وزن پهلوانی بود است کو؟ چند کیلو است امید؟ 122 120 ممکن به لباس 120 120 وزن بسیار خوب در برنامه وزن امید تغییر میدیم میشه بگذاریم به برنامه салом бинандагони азизи шоу барномаи варзиши қавитан аз телевизиони варзиш аллакай шумо пайхаст бурдед ки меҳмони навбатии барномаи варзиши қавитан ки аст албатта меҳмони навбатии барномаи варзиши қавитан овозхони хушдаду чеҳраи шинохтаи кишвар ҷавони болои қад умедҷони бурҳон хушомади умедҷон ба толори варзиши профит ва ба барномаи варзиши қавитан чӣ қадр ҳис мекунӣ нас бо ин баъди машқҳо тарбия خب بسیار خوب من فکر میکنم که با این قد و بس با این تنومانی ورزشی پهلوانی برنامه ورزشی قویتان رنگی دیگر میگیرد البته که با پیشنهاد و با حرکت های ورزشی امید جان چی فکر داری امید؟ اون فکر بجایی نداری امید که در طول ورزشی با تمرین ها یک جویا میبینیم باشد نگونی عزیز در راهروی ورزشی بدن رو گرم میکنیم بعدا میگذاریم بعد تمرین های در پیش ایستاده شو برنامه ورزشی قویتان از تلویزیونی ورزش سلامت امید جون سلامت باشید ҳунарманди ҷавон ва овозхони хушсадо умедҷони бурҳон соли 2000 дар ҷумҳурии тоҷикистон дар оилаи хизматчии давлатӣ таваллуд шудааст. умедҷон гимназияи ба номи бобоҷон ғафурови ноҳияи рӯдакиро хатм намудааст. соли 2017 ба донишгоҳи славянии русия ва тоҷикистон дохил шуда соли 2020 онро бо ихтисоси ҳуқуқшинос хатм намудааст. фаъолияти овозхониашро соли 2018 оғоз карда то кунун идома медиҳад. мафсуд солҳои 2023-2024 ба ҷоизаи суруди сол мушарраф гардидааст. умедҷони бурҳон дар намуди варзиши бадансозӣ муваффақ гардида ҳаваскори варзиши ҷудо мебошад. саломат бошед. камтарак аз давидан камтарак роҳ мегардем. уста дар роҳрои варзиши бадана гарм мекунем. фикр мекунам ки баъдан баъд бо суръата зиёдтар мекунем. ватан бар ҷалолу ба шонат қасам, ба покии руди равонат қасам, ба кӯҳу ба дашту ба домони ту, ба мурғи баландошиёнат қасам. умедҷон медонӣ барои чи ин мисроҳои шеъриро қироат кардам ба он хотире ки кишвари мо тоҷикистони азиз 34 сола мешавад. истиқлоли давлатӣ аҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ барои мо пост доштани арзишҳои миллӣ барои мо ифтихор аст. имрӯз майдончаҳои варзишӣ маҷмӯъаҳои варзишӣ бузург сохта истифода дода шуданд ки ҷавонон наврасон калонсолон тамрин кунанд ҳаёти солимро пеш баранд ва ин ифтихор аст ки варзиш имрӯз дар кишвари мо умед дар ҷумҳурии тоҷикистони азизамон ривоҷ ёфтааст. яъне варзишгарон имрӯз метавонанд хоҳ дилхоҳ дар дил хоҳ риштаҳои варзишӣ комёб бигарданд. мехоҳам манзури фикри туро дар ин маврид бипурсам. мо ҷавонон бояд пост дорем ҳама ин пешрафтро ҳама ин гулгушкуфонӣ ки дар ватани азамон шуда истодааст чикаре шумо қайд кардед ҳозир дилхоҳ ҷавонон метавонанд ба тамоми намуди варзишҳо гӯем машғул шаванд. бале машғул шаванд. тамоми шарту шароит ҳаст барои ҳар як ҷавонон барои ҳар як хоҳишмандони варзиш ва хушбахт аз онем
ва ман низ аз номи ҳамчун як ҷавон варзишгар ҳамчун як ҷавон ҳамчун як ҳунарманд сипоси худро ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонам ва мо бояд шукргузор бошем ва ҳама ин пешрафтро ҳама ин хубиое ки барои мо карда мешавад мо бояд пост дорем. сипос умедҷон, дар ҳақиқат дуруст қайд карда. имрӯз кишвари азизамонро сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ пеша кардаанд ки майдонҳои бузурги варзишӣ, толорҳои варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода шуданд ки албатта баҳри ривоҷи тарғиби тарзи ҳаёти солим ва солим нигоҳ доштани бадан равона шудааст. ای وطن من از زمین و عرش و کیهان بینمت کیهان بینمت عرش و کیهان بینمت خوش بگویم ابتدای نسل انسان بینمت انسان بینمت نسل انسان بینمت در کنارت همچو اندر بطن مادر کودکم چون کفیل آسوده اندر دور و دوران بینمت چون کفیل آسوده اندر دور و دوران بینمت ای وطن ای وطن ای وطن ای وطن ای وطن ای وطن من از زمین و عرش و کیهان بینمت. аҳсан умедҷон, аҳсан, бисёр самимӣ, бо як рӯҳияи баланд, бо як хештаншиносӣ. албатта фикр мекунам мухлисони телевизиони варзиш ва билохира ҳама мухлисон аз шунидани ин таронаи ту умедҷон як ҳисси баланди миллӣ баланд шуд. албатта чун мо дар арафаи 34-умин солгарди истиқлолияти давлатии кишварам ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва як тӯҳфаи бисёр арзанда низ шуд. умедҷон ба рӯзи истиқлолият низ як суруди ватан омода кардем, пешкаши тамошобинон мегардонем. рӯзи 9 сентябр. акнун бинандагони азиз, аз ҷониби умедҷони Бурҳон доир ба истиқлолияти давлатии кишвар тарона 9 сентябр пешниҳод мегардад. интизор бошед. акнун умед ба хотири суруди истиқлолият суръатро зиёд мекунем, каме бештар медавем. акнун оғоз мешавад умедҷон ҳаракатҳои мо, суҳбатҳои озоди мо. дар ҳолати давидан оромтар меистем, баъдан бас суҳбатро идома медиҳем. то 10 километр умедҷон бештар мекунем, баъдан вақт мехоронем. ба вазни серақамаи ма ба фикрам 10 километр камтар вақт бисёртар мешавад. Не, ман фикр мекунам умедҷон рақам вай рақами серақама гуфтагӣ. суръата кам мекунем устоз Таумед. барои деталгирӣ суръатро паст мекунем умед, пурра суръатро паст мекунем. умед хатро чӣ хелис мекунем? Хуб аст. ман хело буд ба варзиш машғул набудам. хело чӣ қадар масалан? 1 моҳ, 2 моҳ, 1 сол? Ростчи гап. 1 сол зиёдтар. 1 сол зиёдтар. бале. лекин ҳасаби лат бардошта.
айсобидар бардоштан. Бале. Акун мегӯни азиз, ҳолати лад бардоштан ва вазни кунунии Умедҷони Бурҳонро мо дар оғози тамрини аввали шоу барномаи варзиши қавитан гуфта мегузорем. Бале. бо барномаи варзиши қавитан ва бо телевизиони варзиш бошед. Шабакаи моро тарк накунед. шоу барномаи варзиши қавитан аст. Акнун ин навбат ин нашри барномаи варзиши қавитан ҳамроҳи Умедҷон мо чӣ кор мекунем? Албатта ки тағйироти тамринҳо аст. Умед варзишгар будааст, лекин то ин дам ман намедонистам. Ман тамошо мекардам клипҳо барномаҳои Умедро, тасаввур мекардам ки Умед танҳо сурудҳои ошиқӣ месарояд ва бо таронаҳои ошиқӣ дили миллионҳоро масалан тасхир кардаасту ва аз варзиш андаке ҳам бошад дур аст. Лекин ман мехоҳам пешниҳод кард ки Абдураббӣ биё кроссфитамон мебием инҷа вазн мебардорем. вазн бардорӣ мекунем. Ман гуфтам ки агар ки вазн бардори Умед аз 80-90 шояд аз 50 кило зиёд зада наметавонем. Лекин худ аз ё бача биё мон ҳам мефаҳмем. Умед чӣ фикр доред? рости Абдураббӣ ма дар давраи пеш то соли 2019 ба варзиши вазнбардорӣ машғул будам. То соли 2019. ман шумо да боз суратҳоро нишон метавонам дар зал ҳамроҳи бачаҳое ки якҷоя машқ мекардем. бале ҳамроҳи бачаҳое ки машқ мекардем. боз ба машқи дзюдо низ ҳамаш омехта буд. бале Бисёр хуб. бегоҳ ба дзюдо ё ин ки рӯз ба вазнбардорӣ бегоҳ ба дзюдо ҳамроҳи додарам машқ мекардем. баъди лад бардоштан 29 августи соли 2019 буд вақте ки миёни ман камар лад Аз бардошт. ҳисоби чӣ лад бардошт? аз ҳисоби вазни бале. Чаро вазни вазни мебардорӣ Умед? Чӣ сабаб шуд? Ягон мусобиқа машқи мо ҳамун буд. машқи мо ҳамун Агар ягон мусобиқа буд? мо аз аввалин дараҷа байни бачаҳое ки якҷо машқ мекардем байни худамон мусобиқа доштем. байни худамон ҳар ҳафтае ки кадоме аз дигаре намедонам ё ин ки 2.5 кило ё ки 5 кило зиёдтар мебардошт он ҳафта ӯ мо аз ӯ ягон чиз қарздор мешудем ё ин ки ягон либоси варзишӣ ё ин ки ягон хӯроки варзишӣ як гӯем ки як шарт буд байни мо ҳар ҳафта. Яъне оғози барнома вазне ки мо баркашидем тақрибан 121 кило. бале. Яъне пеш ин вазн набуд. не пеш то 106 кило буд. 106 кило. Бале. Не пурра ҳама. Ҳозир ман мебинам ки қаду қомат хуб аст. Бале. Китфо масалан бозҳо оринҷои даст вазн хуб аст. бале. Яъне камтар андаке вазн зиёд шудааст. бале бале ин аз ҳисоби ҳамун аст ки барои табобати камари худ як Дору. бале як дору ворид мекунанд ҷойгиршавии ҳармонҳоро ҳаргона мекунад барои ҳамин. албатта гуҷое шунидам ки боз Умед аз риштаи гӯштини ҷудо бале. яъне дар ин риштаи варзиш майл дорад. То ҳол майл дорад. ман ҳама гранд-сламҳо ҳама гран-приҳоро тамошо мекунӣ? ҳамашро. мухлиси футбол не гӯштин аст? ҳам мухлиси футбол ҳастам ҳам мухлиси гӯштин. Аслан бокс чӣ? Аз бокс? бокс кам тамошо мекунам. бисёр хуб. Ба наздикӣ гранд-слам гузашт. Хуб аз футболам бачаҳо муваффақ шуданд. Ман бисёр миннатдор ҳастам Умедҷон. биёед ягони азиз тамрини аввалро шурӯъ мекунем. Аз вазни инҷо оғози холӣ аст. Мо вазн мегузорем ҳамроҳи Умед. холӣ 20 кило. Холӣ 20 кило. холӣ 20 кило аз ман. ёдовар мешавам ки мо аллакай баданро гарм кардем. ҳозир чанд кило шуд Умед? аз 50 ҳозир 50 кило. 50 бале. 50 кило аст. Якум Умед худаш сар мекунад. биё ман нем якум Умед. хоб бош. меравад? чанд дунаи задам? 8-10 маротиба. 8 бале 8-10 маротиба. боз ин техника яъне тарзи иҷро кардани ин ҳаракатро боз мебинем. 1 2 3 4 осон 5 6 7 ва 8 да тадига зиёдӣ кард аллакай. 10 то гуфтем Хуб аст. Абдураббӣ. ҳама хуб аст. бале навбати шумо. бошад ман кӯшиш мекунам ки эҳтиёткорона ҳай ба ҳар ҳол иҷро мекунам. Абдураббӣ шумо ба фикрам ки пайваста ба варзиш машғулед ба шумо сабуктару осонтару хубтар. фикр мекунам албатта машғул ҳастему лекин ба ин навъи варзиш камтар.
шумо ба фикрам фақат ба кроссфит кроссфит масалан муҳорибаҳои омехта муҳорибаҳои танбатан хаякун мо ягер ман аз умед зарбаҳои дастҳо пӯҳиро албатта санҷида мегузарам мебинед ман умуман зарба задагӣ нестам шояд ягон клипи варзишӣ сабт мекунӣ кӣ медонад ҳатман дар нақша аст аввал табобата ба анҷом бирасонем баъд аз табобат мо интизор ҳастем аз умедҷони бурҳон як клипи зебоӣ ва қавии варзишӣ акнун вазн илова мекунем умедҷон зиёд мекунем як 10 килоро монем чӣ фикр дорӣ ёки 5 фарқ надора ака 60 кило шуд 60 кило мешавад бале меравем илова медиҳем нафаса руст мекунем 8 маротиба 8 10 яъне меравем 1 2 3 4 5 6 7 8 бас фикр медиҳам шояд 60 кило хуб аст умед тарзи нафаскашӣ бале бале ди бисёр хуб аст эҷро мекунем бошад ман 8 маротиба хостам лекин умед 10 маротиба иҷро кард умед ба хотире ки бо бинандаҳо фикр накунанд ки дар барномаи қавитан шояд ягон хас мемонад сабук мемонад каме дигар илова мекунем чанд кило кунем 5 кило 10 кило фарқ надорад 70 кило 70 бале фарқи надорад нафаскашӣ чӣ хел аст баъд хуб аз аст таваққуфи зиёд хуб аст аммо баъд аз ҳангоме ки мо машқ мекардем дар байни тамринҳо ба қавли Руслон мегӯянд дар байни упражнениҳо тақрибан то 3 дақиқа дам мегирифтем то 3 дақиқа бале барои вазн гирифтан не барои мушакҳо то ҷобаҷо шудан бале умед ман медони як чӣ мехоҳам пурсам ман ҷое фаҳмидам ки аҳли оилаи шумо албатта ки санъаткор нестанд не ман фаҳмидам яъне падари шумо хизматчии давлатӣ хизматчии давлатӣ кор ва фаъолият мекунад яъне ин аз он маншаъ мегирад ки шумо ҳатто метавонистед дар самти варзиш муваффақ бигардед яъне шояд қаҳрамон бигардед агар ки майл мекардед ба варзиш чӣ тавр аз оилае ки хизматчии давлатӣ аст дар мақомот кор ва фаъолият мекунанд санъаткор баромад бисёр аҷиб аст ростӣ абдураббӣ асли хурдсолӣ гӯем ҳамчун як хобби буд шуғл бале санъат ҳамчун як шуғл буд барои ман ҳангоме ки каме ба воя расидам ба донишгоҳ дохил шудам каме ҳам бошад аз санъат дур шудам чунки ман дар донишгоҳ ба ҳайси ҳуқуқшинос гӯем таҳсил мекардам ихтисоси ҳуқуқшинос бале каме аз санъат дур шуда будам вақте ки донишгоҳро ба анҷом расонидам баъд якчанд дӯсто рафиқо буданд гӯем ба қавли як рӯҳия мебахшиданда ба ман ки садо дорӣ симо дорӣ ҳаракат намекунӣ бале ки чаро дар ҳамин самт як бор дар ҳамин самт гуфтанд худатро бисанҷ ва бин агар муваффақ шудӣ хуб агар муваффақ нашудӣ хайри ҳеҷ боки нест метавонӣ ба ягон кори дигар машғул шавӣ ва ман хушбахт аз он ҳастам ки суханони онҳоро гӯш карда гӯем ки ҳамин роҳро интихоб кардам умедҷон Теймур Раҳимов хуб мо ҳамроҳи Теймур Раҳимов аз як ноҳия ҳастем аз як ноҳияи рӯдакӣ бисёр Теймур Раҳимов ва ё Сомон Мамадеков ман худам аз сабаби вазнин гаронвазн ҳастам Теймур Раҳимов Ҷебов ва ё Эмомалӣ дар тӯи домодии арӯсии Сомон Муҳаммадбеков низ ман иштирок карда будам бале Ҷебов ва ё Эмомалӣ Эмомалӣ барои чӣ Ҷебов не Эмомалӣ ба ман тарзи гӯштингириаш писанд аст Ҷебов ман фикр мекунам аз ҳисоби фан техникӣ хубтар нест на ман фикр мекунам ки Эмомалӣ хуб Давлат Болтаев ва ё Баҳодур Усмонов Баҳодур Усмонов бале бисёр хуб агар яке Теймур Раҳимов меомад мо даъват мекардем ҳаминҷа мегуфт ки биё хай муқобили бурон як сабқат кунем чӣ фикр мекард
من میگفتم که اکای تیمورجان ما در آینده بسیار نقشه داریم نقشه های ما را برباد دادن در کار نیست بله من اگر این فرصت من دم غلطی من فکر میکردم که تیمور گویا یک سبقت میگیریم یگو ممکن نیست خود بس تو موافق است نه او کمتر بلندتر است اکای تیمور کمتر بلندتر است ما میگویم که بسیار هم صحبت میشویم تست هم صحبت میشویم به یک وزن دیگر ما ایلوه کردیم بفرم نه بله بله 70 کیلو شد بله 70 کیلو است شما فکر نکنید که 70 کیلو برای اومیدجان و من مثلا وزنین است وزنین است این سبک است یگان مشکل هاز اومید 100 کیلو میزند من میمونم تشویش بشه خب برام خب حاضر من کوشش میکنم که به اومیدجان کمک رسونم از این سمت به مشکلی میزند 70 کیلو هیچ نیست خود برای یک گرم شوی است رفته میریم خوب یک دو سه چهار پنج شش هفت نه یعنی مشکلی نیست بفرمایید هشت بسیار خوب چون که گفتم راستی من قریب مدتی 1 سال زیاد می شود 1 سال زیاد بله تمرین نکنید 70 کیلو بسیار عادی رفت نه اگر 90 کیلو میمونه میبینیم خیر من اگر توانم همراه امید یک بار دیگر من کمک نمکم زدی چند؟ 6 7 خب من فکر میکنم وزن سبک بود 70 کیلو هیچ چیز نیست برای امید و من و امید خب امید 80 کیلو مونیم چی فکر داری؟ بیا دیگر صحبت نیست زود 80 کیلو میمونیم فرقی ندارد که آنجا میگیریم 10 میمونیم اینجا هست امید بله تا اکنون ما 2 و 3 دور اجرا کردیم تو 80 کیلو اومدیم بله من فکر میکنم کم ترک آب نوشیم امید یک آب نوشیم یک از نوبت من بود فکر بله شما بله وزن 80 کیلو است ما همراه امید سبقت کرده ایستادیم تا 100 کیلو تا 100 کیلو همراه امید ما میزنیم نه شما خودتون شوید کسی که مثلا تواند زورش رسد بیا یگون مشکلی امید اگر نتوانستم من از همین روز مشق تمرین رو سر میکنم خب سال دیگه در همین برنامه ما بهترین اگر نتوانست تمرین شو اگر توانستم چیکار میکنی اگر توانستم خیلی نه که من در نقشه دارم که باید نیت هست بعد تمرین رو قبول من کمک میکنم با امید 6 دانه ای میشه 6 دانه 80 6 دانه بله یعنی 80 کیلو 6 دانه 90 کیلو 4 دانه 100 کیلو 2 دانه امید 1 2 3 1 2 3 4 نه 5 خودش 6 80 کیلو 6 مرتبه 90 کیلو میزند 10 مرتبه دیگر مشکلی نداره خب من فکر میکنم امید اگر کمک کنم خوب بشود در وقتی گرفتن یک کمک بله 1 2 3 میرود 4 5 6 حالا سبقت ادامه دارد توانستیم امید 80 من 80 اکنون 90 کیلو نمونیست 90 کیلو نزدیک می شود امید پنج میمونیم امید چی فکر داری 90 کیلو می رود با فکر من 4 دانه می رود کدام صنعتکار میدونه که 100 کیلو میزنه زیاده کی مثلا یک رفیق من است آهنگساز ظفر کریمزاد اون کس آهنگساز بله آهنگساز است بسیار خوب 100 کیلو میزند اگر میونی تو مبارز عثمانов فاруқ ҳасанов مثلا ҷонибек муродов ситорҳои кишвар як ҷамоати варзишӣ ташкил кунем ҷоҳонгир зарипов масалан дигарҳо чӣ фикр доред ба ман як 2 моҳ фурсате 2 моҳ кардед 2 моҳ пас метавонем ман фикр мекунам баёниз омода мешавад фарқи надорад хуб бошад марҳамат ман аз ҳамон ба қавли рӯзҳо мегӯянд аз ҳамон опитҳои ҷамъкардаи худ истифода кунам таҷриба агар дастаро бандем хуб мешавад ба фикри ман бошад хуб
агам бо умед таклиф карди дастҳоро бандем чӣ кори мекунад то 100 кило меравад ба фикрам не чунки вазнинтар шуда истодааст. бози 90 кило аст бале мебошад 90 кило чӣ мешавад ҳам мебинем ки пирӯз мегардад рафтем абдураби як кӯмак кунем 2 3 бисёр хуб хоб сабхат идома дорад нагӯн азиз 90 кило як 2 не меравам мерава 3 як тай дигар Як тай дигар. мерава 4 навбати то мо 100 мерем навбати мо як се рафтем як 2 се 4 4 100 кило мезанем амро бибинед умед то 110 кило меравем бале марҳамат не акун ками таваққуф умед бале нафас арос мекунем ягони азиз шоу барномаи варзиши қавитан аст ягон ҷои шубҳа нест ягон ҷои шӯхӣ нест албатта ҳунарманди шинохтаи кишвар чеҳраи шинохтаи кишвар овозхони хушдадо умедҷони бурҳон дар барномаи варзиши қавитан ширкат дорад ва мо албатта дар оғоз ваъда додем ки то 100 кило меравем ҳоло мо 90 кило 100 кило мекунем агар ки мо мусовӣ шавад ва ё мусовӣ шавад 105 кило то касе гурд кардан ҳеҷ мушкилӣ надорад бемуҳоббот вазни 100 кило ду маротиба иҷро мекунем Бале, ду ду маротибаги маротиба. аз рӯи қоида 4 маротиба 90 100 ду маротиба Бале. ягон мушкилӣ нест хоб умедҷон марҳамат якам тараки дигар нафас арос кунем бале камтар об менӯшед аз ҳисоби ки чӣ хеле гуфтем як сол шуд як сол тамрин накардем бале ман фикр мекунам баъд аз барномаи варзиши қавитан умедҷон тамринҳояшро бештар шояд кунад не баъд аз сухани шумо ки байни ҳунармандон як мусобиқа ташкил Албатта. мекунем ва аз ҳамин рӯз эътиборан ташкил мекунем бале аз ҳамин рӯз эътиборан худи ҳозир баъд аз умедҷон акнун барои мухлисон маълум гардид ки умед на танҳо маҳорати овозхонӣ дорад на танҳо сарояндаи хушсадо ҳаст балки бинагони азиз аз варзиши гӯштини миллӣ албатта ҷудо ва варзиши бадансозӣ ба истилоҳ бодибилдинг хабардор аст огаҳ аст ман асан кафкуби ва ихтиёри умедҷон Саломат то бош. 100 кило мо ҳатто омадем мо хато намекунам бигӯям мо ҳарду ваҷгари касбӣ низ ҳастем лекин асан мехоҳам ба умед барои Саломат. ғайрату кӯшишу матонаташ шуруи ду маротиба як ду се мерам як мехудаш ва ду 100 кило умеҷон агар формаи пешинаи умеҷон мешуд фикр мекунам 150 кило озуду намерафт лекин ман иҷро мекунам агар умед кӯмак кунад метавонам накунад Бале, агар бале. наметавонам як ду се рафте як шудаш ду 100 кило умед мусовӣ мусовӣ ба фикрам Бале. то 110 кило мерем умед ё фикр фарқ надорад ака умед мегӯяд ки фарқ надорад ман фарқияте надорад ака ман мехоҳам то 150 кило равем лекин нагони ман умедворам ки як солам агар тамрин накарда бошам Не, аслан. ба фикрам меравад умед аҳсан ман бо он хотираҳое ки дар акс дидам бадани умедро масалан дар соли 2019 бисёр бадани варзишӣ дорад комил буд имрӯз ҳам бадани варзишӣ пайкари варзишӣ дорад масалан новобастадоне ки 121 кило вазн дорад агар ки аз паго боз ҳамон формаро шурӯъ кунад дар муддати кӯтоҳ метавонад барқарор кунад аҳсан Бале, умедҷон саломат мегӯни бошед. азиз биёед мегузорем ба тамрини навбатӣ шоу барномаи варзиши қавитан бо телевизиони варзиш бошед ва шабакаи моро тарк накунед боз бармегардем ҳамроҳи умедҷон паҳлавон варзишгар ва бозхони хушдаду умедҷон чӣ хел ис мекунӣ фақат табассум хуб баъд не ки абдураби фикр мекунам ки ҷо бояд ҳисоби мусовӣ намешуд 100 кило як кас он ҷо бояд дарақат умед рост мегӯед вазни 100 кило осон набуд рости гап ман низ иҷро кардам ва шояд умед ки иҷро дар кардам. охири барнома бошад биёед мо дар охири барнома илова мекунем то 110 ва ё 120 кило Бале. албатта барои ман мушкил мешавад ман низ мушкил аст даги маро мухлисӣ кунед умед ман як умед сол аст тамрин накардам албатта биёед ҳардуи моро мухлисӣ мекунед албатта сабқат аст қавитан сабқати ҷиддӣ аст ягон хоб муҳоббот нест хоб биёед ягони азиз бори аввал аст ки аз миёни ҷавонон
дар барномаи Шиқавитан ҳамун гурзро вазинро умеҷони Бурҳон то 100 кило бардоштанд. ман як моҳ пеш сафар доштам ба давлатҳои аврупо, ба чандин давлатҳо сафар кардам, ба Франсия, ба Белгия, ба Ҳолландия, ба Олмон худаш, боз ба якчанд шаҳрҳои давлатҳои аврупо. ростӣ ҳангоме ки дар тайёра савор мешавем ба болои Тоҷикистон аллакай мерасем, дар он ҷо дар мониторҳо нишон медиҳад як ҳисси, бале, як ҳисси озодӣ, як нафаси озод мекашем. ду бори мо сафар кардем ба давлатҳои аврупо ҳамроҳи дӯстон ва бародарон. ман аҳамият медиҳам дӯстони ман то ростӣ то наздик шудам ба Душанбе ҳамаашон хоболуду зиқу гап намезананд. ҳангоме ки ба ҳамин Душанбе наздик мешавем, дар чеҳраашон аллакай як табассум пайдо мешавад, як мегӯянд ки шукр ки расидем, ватан ин бале хоку обу нону ҳамаи ин муқаддас аст, ҳамаи чизе ки дар ватан аст муқаддас аст. ватан ки омадӣ ба назди модари худ меоӣ, ба назди рафиқони худ, бисёр як ҳисси чӣ қадаре ки дар бораи ватан нагӯем кам аст. хушбахтиашро ба гап гуфта намешавад, ба ҳарф фаҳмонда намешавад. ман ин то ҳангоме ки ҳамин сафарҳоро накарда будам ростӣ намедонистам ин ҳиссиётро. ба ман мегуфтанд аммо то худат ки дарк накунӣ, то худат насанҷӣ, ин ҳиссро гӯем ки фаҳмонда наметавонӣ. дуруст мегӯӣ, бисёр як самимона ҳарф задӣ умедҷон. медонӣ ҳамин ташаббусҳое ки аз ҷониби сарвари давлат дар созмони милали муттаҳид пешниҳод гардид, албатта ин худ гувоҳи он аст ки мардуми тоҷикро, тоҷикистонёнро аллакай шинохтанд. тоҷикистон аллакай дар арсаи байналмилалӣ мавқеи хосаро пайдо кардааст. ҳангоме ки мо сафари аввалинро карда будем дар Олмон, моҳи март буд, ҷашни наврӯз. моҳи марти ҳамин сол? моҳи марти ҳамин сол, бале. ин якум сафар ба Олмон буд. ҳангоме ки дар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон наврӯзӣ баргузор карданд, ҳамаи тоҷикону тоҷикзабонону форсизабонон низ буданд, ба он ҷо омада буданд. ҳангоме ки ман ба саҳна баромада суруди ватанро замзама намудам, манам доротарин одам ватан дорам, ватан дорам. аммо консули фахрӣ дар Олмон як марди аз ҷумҳурии ҳамзабонони мо ҷумҳурии исломии Эрон аст, консули фахрӣ. ҳамун кас баъди ман иҷро кардан гӯем аз столе ки онҳо нишаста буданд бархест ба назди ман омад ва мусиқӣ ки баланд мерафт дар гӯши ман гуфт ин ҳаст ҳамон ватандӯстиву ватандӯстдорӣ. чунки ҳангоми ман суруди ватанро иҷро мекардам, ҳамаи тоҷику тоҷиконе ки дар он ҷо буданд, кормандони сафорат, меҳмонон, донишҷӯён, ҳама дар дастҳояшон парчам, ҳама якҷо хурсандӣ мекарданд. омада дар гӯши ман ҳамин гапро гуфт ки ҳамин аз ҳисси ватандориву ватандӯстӣ ростӣ барои ман як гӯем ки як фахр буд, як фахри зиёд, як ҳисси намедонам баланд, ифтихори миллӣ. яъне варзиш сарҳад надоштану суруд сарҳад надоштанаш ҳамин аст. ба василаи суруд, ба василаи варзиш масалан ватанро, парчамро, арзишҳои миллиро, масалан муқаддасоти миллиро дар кишварҳои масалан дигар парафшон кардану масалан гуфтан, инам як ифтихори миллӣ аст. баъд ин қадар суханҳои меҳанпарастӣ якчанд суруд замзама куну таби мо болида шавад, бо танӯро шурӯъ кунем то 100 кило то 200 кило 120 кило. чашмони сиёҳ миҷгони дароз пешам ту биё با عشق و ناز. چشمانی سیاه میچگانی دراز پیشم تو بیا با عشق و ناز. چشمانی سیاه میچگانی دراز پیشم تو بیا پیشم تو بیا پیشم تو بیا ای با عشق و ناز. خب اکنون ما تمرین نوبتی رو همراه امید اجرا میکنیم. امید اومده هستی؟ بله. یعنی تو 8 مرتبه دستخط با اصطلاح ارجمند اجرا میکنیم. بعد با همون گرسو از سمت بالا حرکت میکنیم. میرویم امید. خب باشه. رفتیم. 1 2 3 4 5
6 7 8 9 Не, 8. 8 рафте гурзора мегирем самти қафо меумед аку як то иҷро мекунем самти боло Аҳа. хуб Да. 3 4 5 6 умед шуд нафаса руст мекунем ҳардуша як ҷоя омода ҳастӣ Бале. самти боло 1 2 3 1 2 3 4 5 яктои дигар 6 бас бинестуе Не, не. хуб аст Бале. агар килоша гап занем 8 кило. 16 кило дар умуд 16 ҳари 20 кило бале. боз Чо кадом яр- нафҳои варзишро ба дил меписандӣ ба ғайр аз футбол ба ғайр аз гӯштин масалан Рости ба столи боло тенниси боло. Тенниси рӯи миз? Бале, тенниси рӯи миз. Бештар. Ҳамроҳи додарам шабҳо Бозӣ мекунӣ? ба ҳамин боғи Куруши Кабир меравем онҷо. Ҳаст сол мизҳо мондагӣ. Ҳамроҳи додарам онҷо шабонгаҳ бисёр ҳаракат мекунем. хоб биёд ба хотири тенниси рӯи миз як бор дигар тамрин Тамрин аҷро аҷро, мекунем хоб. баъд мешинем ба ҳазор суҳбат мекунем умед ин карат 8 то 10 то буд ин карат чанд то иҷро мекунем аз 8 то 10 то мешавад ёки 5 то 6 то Ҳаштои шаштои мешавад меравем аҷиманӣ. арҷумани дастхат Баъди ӯ қин. баъди қин даст Баъди ӯ кам дарақат қин. ман фаромӯш кардам баъд аз Баъд аз- 100 кило вазн бардоштан Режим. режим мушкил аст Бале. биёд мерем лекин бинандагон намегӯянд ки баъд аз вай чӣ иҷро кардӣ мерад Бале. Не иҷа мо мусобиқаи мо ки давом дорад. давом дорад То 120 кило ҳеҷ рафтам. гап нест як давр дигар мо иҷро мекунем меравем як Абдуравӣ маро бефарак кардаста. аллакай пайхаст бурдумед Дар як мусобиқа 2 3 меравем 1 2 3 4 5 6 8 7 8 бихезем умед курсоро мегирем Абдуравӣ маро бефарак кардаста. ҳеҷ гап нест ман хоб ҳардуашро як бор умед иҷро мекунем меравем 1 2 3 4 8 5 6 7 ва 8 хуб мегузорим умед мешинем камтар чун барномаи варзишӣ аст маҳорати касбӣ ва варзишии туро мо инъикос мекунем ваъдаи додагии ҳамроҳи умедҷон ки мо гуфтем то охир мерасонем вазни аз ҳама вазнину 100 кило мо иҷро кардем яъне мусовӣ буд ва мо то 110 кило иҷро мекунем касе байни баъд аз ин машқҳо фикр мекунам ки душвортар мешавад. ман махсус тамринҳоро гузоштам ки умед то 110 кило натавонад лекин ман бовар дорам ки аллакай қуввааш ҳаст ва мо бояд ин мувозинатро яъне иҷро кунем дар як сатҳи муайян яъне ба анҷом бирасонем умедҷон аз ҷои мехезем оҳиста мегузарем ба ҳамун вазни 100 кило ки мо бояд 110 кило ё ки 120 кило иҷро кунем ва бо ҳамин барномаро ба анҷом мерасонем шабакаи моро тарк накунед бо телевизиони варзиш бошед дар оғози барнома мо то 100 кило ҳамроҳи умед иҷро кардем ва акнун бинед баъд аз суҳбатҳо баъд аз боз тамринҳо дар охири барнома омадем то ки ҳамроҳи умед идома бидиҳем ва ки пирӯз мегардад Волибро муайян кунем. волибро муайян кунем дуруст мегӯяд лекин то омода шудан мо камтарак омода мекунем 105 110 Ман аллакай омодаам дасти ма камтар сахт баста мира. ман фикр мекунам ки хоп ман кӯмак мекунам 110 кило аст Абдуравӣ ба ман кӯмак мекунад. бале кӯмаке ки ман хеле меистам Бале. лекин худаш иҷро мекунам ҳамчун як страховка оз як дақиқа. 1 2 3 Рафте. аҳсан 110 кило як мартиба мо гуфтам ки иҷро кардаку навбати Баъди ӯ машқҳо камтарак душвор ай. душвор аст Баъди машқҳо бале. Ҳозир фикр мекунам Абдуравӣ
шумо дар зиёд душвор душвор мешавад. мешавад. Не ман аллакай тасаввур мекунам ки чӣ гуна душвор мешавад. Ҳеҷ мушкиле Берем надорад. Абдурамин. Як, ду, се. Хоб. Сабуктарак. Хуб, Аз ман да сабуктарак, аз ҳеҷ ман гап да нест. осонтарак. акнун 5 кило дигар илова мекунем. Ман ҷои муҳаббат нест. Ман хоҳиш мекунам, омед омода ҳастӣ? чӣ кор кунем? Камтар мушкил аст. Баъди ин машқҳо, бале. Бояд дар аввал мерафтем то охир. дар аввал бояд мерафтем. Бале. Не, фикр мекунам мусови хуб. ман фикр Не ки то барномаи оянда. То барномаи Барномаи оянда аз сар. агар умед омода шавад, ман интизор мешавам. Ман низ Тамом. омода мешавам то 120 кило мо ба шумо ваъда медиҳем ки ҳамроҳи умед сабқат мекунем. Лекин фикр мекунам 110 кило вазни гӯем сабук нест, вазни Сабук нест. осон нест. Навар канда ҳама зада метавонам. ман пеш аз ҳама ба умед сипосгузорӣ мекунам ки бинед то 110 кило ҳамроҳи ман ва худаш иҷро кард. Мо якҷо омадем, ба ин вазн расидем. Бале. ва сипосгузор ҳастам бори дигар ки ҳамчун варзишгар, ҳамчун паҳлавони касбӣ тавонист дар барномаи варзиши қавитан ширкат варзад. Умедҷон, барномаи мо ин пеш аз ҳама тарғиби тарзи ҳаёти солим аст. Шумо ба наврасон, хоб ба аҳли ҷомеа, ба ҷавонон як ибрати намуна шудед. новаста аз садои яъне хоб самимиятон, хоб ки шумо суруд замзама мекунед, боз дар барномаи варзиши қавитан тавонистед аз сандиши устуворӣ бадан гузаред. Саломат агар дар охир гуфтание дошта бошед, чун мо дар арафаи 34-умин солгарди истиқлолияти давлатии кишварамон ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. пеш аз ҳама дар ин фазои ором, сулҳу субот ки мо зиндагӣ мекунем, он ба сар мебарем. Инам як хоб давлат аст, ифтихор аст. бале. Марамат. Сараввал ба ҳамаи тамошобинони телевизиони варзиш, ба ҳамаи ҳамватанони азиз, осмони софи беғуборо орзумандам. Бигзор ҳамеша лабонашон пур аз ханда бошад, бигзор ҳамеша дар хонадонашон хушиву хурсандӣ бошад, бигзор ҳамеша ватани азизамон гулгул шукуфон бошад ва ҳамеша ҳамин гуна сарсабзу пешрафту ҳамаҷониба дар сатҳи баландтарин бошад. ва барои ҷавонон гуфтанӣ ҳастанд ки ҳамеша бояд ба варзиш машғул бошанд, аз беҳуда гаштан, аз ягон кори беҳуда кардан хубтараш ба чунин толорои варзишӣ омада, бале, ба чунин толорои варзишӣ омада ба машқи бадан тамрин кунам. тамрин кунам, бале, чунки баъд аз ин барнома ман худам аз инҷо як корт мегирам ва инҷо омада тамринро оғоз менамоям. ман боварӣ дорам. Чунки то барномаи дигар ман боварӣ дорам ки мусобиқаи хуб кунем. албатта. хуб, сарбаланду саодатманд бошед. то нашри дигари шоу барномаи варзиши қавитан бо телевизиони варзиш бошед. хайр, ҳамеша қавитану сарбаланду хонобод бошед.